Имрӯз 15 октябр аст ва шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман тамошо доред. Шаҳло Гулхоҷа ҳастам. Салом. Нахуст нигоҳе меандозем ба сархати мавзӯъҳои рӯз. Суҳбати рӯбарӯ: Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо соҳибкорон аз низоми бонкдорӣ ва андозситонӣ дар Тоҷикистон интиқод кард. Мисол овардан, ки 2 миллиард хориҷ мешавад дар Тоҷикистон пул, лекин ягон кас банк ба муроҷиат намекунад, ки ҳамин пулҳои банк ба монад, барои ин ки боварӣ ба банк нест, гуфтанд. Имомхатиб намешавам ва ё чаро ба ҷойҳои кории холии имомхатиб дар Тоҷикистон довталаб намеёбанд? Ва ҳамчунин дар барномаи имрӯз сайре хоҳем дошт ба тарабхонае, ки танҳо барои занон аст ва мардон ҳаққи ворид шудан ба ин маконро надоранд. Имрӯз дар Душанбе президенти Тоҷикистон бо соҳибкорон мулоқот намуд. Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат ба зарурати ҷалби сармояҳои хориҷӣ, бештар шудани корхонаҳои истеҳсолӣ бо ҳадафи эҷоди ҷойҳои корӣ ва роҳ ёфтан дар бозорҳои ҷаҳонӣ таъкид намудааст. Ба фарқ аз солҳои пеш, мулоқоти имсола танҳо бо суханронии раиси ҷумҳур иктифо накард. Ширкатдорони форуми байналмилалӣ ба мулоқоти худ дар Китобхонаи миллии кишвар идома доданд. Аммо дар дохили Кохи Борбад боз кадом мавзӯъҳо баррасӣ шуданд, Сарвинози Рӯҳулло ва Барод Юсуфӣ гузориш медиҳанд. Ҳамин чанд лаҳза қабл дар Кохи Борбади шаҳри Душанбе ҳамоиши байналмилалии соҳибкорон ва сармоягузорони хориҷиву дохилӣ бо ҳузури раиси ҷумҳури Тоҷикистон анҷом шуд. Дар ин ҳамоиш ғайр аз соҳибкорони дохиливу хориҷӣ, ҳамчунин намояндагии корпусҳои дипломатии мустақар дар Тоҷикистон ва сармоягузорони хориҷӣ ҳам ширкат доштанд. Тавре худи ҳамсӯҳбатони мо, ки аз ин ҳамоиш берун омаданд, гуфтанд, яке аз масъалаҳое, ки дар ин ҳамоиш матраҳ шудааст, нигаронии президент аз муносибати бади бонкҳо бо мизоҷонашон дар Тоҷикистон гуфта мешавад. Норозигӣ баён карданд, ки ба бонкҳо, ки бо мизоҷон ҷудоям дағалона муносибат мебаранд ва он чизҳое, ки барои мизоҷон аз бонкҳо истифода бурданашон лозим, ҳамин имтиёзҳое ва он пешниҳод намекунанд. Аниқ ягон бонка нагуфтанд, но ҳамаи бонкҳо буд, эродашон барои ҳама бонкҳо буд. Бисёр маблағҳои бисёр, ки дар халқ аст, дар мардум ҳаст, вайҳо боварӣ надоранд, ки ба бонкҳо монанд. Бояд ки вайҳо дар ҳамин масъала кор кунанд, ки мардум бовар кунад ба бонкҳою маблағҳоро бонк монда ва гардиш кунад. Мисол овардан, ки 2 миллиард хориҷ мешавад дар Тоҷикистон пул, лекин ягон кас банк ба муроҷиат намекунад, ки ҳамин пулҳои банк ба монад, барои ин ки боварӣ ба банк нест, гуфтанд. Ҳамчунин дар ин ҳамоиш масъалаи аз андоз саркашӣ кардани соҳибкорон ҳам матраҳ шудааст. Ба таъкиди раиси ҷумҳур, ҳамчунин ба сабаби аз андоз саркашӣ кардани соҳибкорон ба буҷаи Тоҷикистон 2 миллиард сомонӣ кам ворид шудааст. Хеле барои соҳибкорон сабукиҳои бисёр доистаганд, лекин соҳибкорон ба ин сабукиҳои бисёр амал накарда, бисёрашон бояд аз андоз гуреза мекунанд, вай мекунанд. Ин барои бизнес, барои ояндаи вай бисёр халали зиён мерасонад. Андоза вақти соаташ биспордан дар кор, кору пеш бибурдан дар кор, обод кардан дар кор давлата моя. Ҳамчунин дар ин ҳамоиш раиси ҷумҳури Тоҷикистон ба соҳибкорон таъкид кардааст, ки дар обод кардани кишвар саҳм бигиранд, ва ӯ ҳамчунин гуфтааст, ки бо сабаби оне ки, масалан, ҳар сол чунин як ҳамоиш баргузор мекунад, натиҷаи хубе надодааст ва бояд барои ин дар 2 сол як маротиба чунин як ҳамоиши байналмилалӣ барои соҳибкорону сармоягузорон баргузор шавад ва натиҷаи кори онҳо дар ин ҳамоиш матраҳ шавад. Сарвинози Рӯҳулло, Барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Табибони тоҷик мегӯянд, вазъи Фахриддин Собиров, сухангӯи хадамоти гумруки Тоҷикистон, ниҳоят вазнин аст ва ӯ зери дастгоҳи нафаскашии сунъист. Фахриддин Собиров рӯзи 13 октябр мавриди ҳамла қарор гирифт. Сабабҳои ҳодисаи рухдода бо Собирови 51-сола, ки ҳафтаи пеш сардори дафтари матбуоти Кумитаи гумрук таъин шуд, дақиқ нест. Вале Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 15 октябр гуфт, ҳеҷ ҳамлае нисбати Собиров сурат нагирифтааст. Ба қавли ин ниҳод, дурбинҳои шаҳри бехатар нишон доданд, ки ӯ ҳангоми убур аз роҳ афтидаву сараш осеб дидааст. Фахриддин Собиров то ба ҳол ба ҳуш наомадааст. Табибон гуфтанд, ки бинобар зарбаи сахт сари Фахриддин Собиров осеби ҷиддӣ дида, дучори хунравии мағзӣ шудааст. Рӯ меорем ба хабарҳои ҷаҳонӣ. Раиси ҷумҳури Эрон ҳукумати Амрикоро ба он муттаҳам кард, ки қасд дорад бо фишори равонӣ ва иқтисодӣ ҳукумат дар Ҷумҳурии Исломиро тағйир бидиҳад. Ҳукумати Амрико баъд аз хориҷ шудан аз созиши атомӣ бо Эрон дар моҳи май фишор ба Эронро зиёдтар кард, таҳримоти иқтисодӣ ба зидди ин кишварро баргардонд ва қарор аст бахши дигари таҳримот ба зидди арсаи нафти Эрон рӯзи 5 ноябр ҳукми иҷро бигирад. Тоҳири Сафар бо тафсилоти бештар. Ҳасан Рӯҳонӣ, раиси ҷумҳури Эрон, мегӯяд, ки Амрико дар фикри тағйири режими Ҷумҳурии Исломӣ аст. Ӯ рӯзи 14 октябр ҳангоми суханронӣ дар Донишгоҳи Теҳрон гуфт, Амрико барои расидан ба ин ҳадафаш аз василаҳои гуногун кор мегирад. هدفشون چیه؟ هدف نهایی رو الان من میگم. با جنگ روانی آغاز کردن، جنگ اقتصادی به عنوان هدف میان مدت اونهاست، جنگ برای موضوع کارآمدی نظام هدف سومه، مشروعیت زدایی از نظام هدف نهاییه. این میگن از بین بردن، regime change، به قول خودشون regime change چجوری میشه؟ با مشروعیت زدایی میشه، ولی که regime change نمیشه. Моҳи майи имсол раиси ҷумҳури Амрико Доналд Трамп гуфт, ки кишвараш аз созиши ҳастаии кишварҳои абарқудрати олам бо Эрон хориҷ мешавад. Ҳамчунин Амрико марҳила ба марҳила таҳримот ба зидди Эронро барқарор мекунад. Сар аз моҳи ноябр марҳилаи дуввуми таҳримҳо бо таҳрими нафти Эрон шурӯъ мешавад. Панҷ кишвари дигари шарик дар созиши атомӣ бо Теҳрон, Британия, Фаронса, Русия, Чин ва Олмон, таъкид карданд, ки созишро иҷро мекунанд. Аммо эҳёи таҳримот вазъи иқтисодии Эронро ногувор кард, аз ҷумла ба қурби пули миллии Ҷумҳурии Исломӣ зарба зад. Баъзе эрониён бар ин назаранд, ки таҳримоти кунунӣ дар муқоиса бо таҳримоти солҳои 2012-2015 таъсироти бештар хоҳад дошт. Бармегардем ба Тоҷикистон. Касби имомхатибӣ дар масҷидҳои Тоҷикистон хатарнок мешавад. Зоҳиран, бисёриҳо дигар намехоҳанд ин масъулиятро бар дӯш бигиранд, дар ҳоле ки то чанд соли қабл рақобат барои соҳиб шудан ба ин мақом сахт буд. Чаро вазъият якбора тағйир кард? Ин мавзӯъро ҳамкорам Абдулло Ашуров пайгирӣ дорад ва ҳоло омода аст, ки ба суолҳо дар ин робита посух бидиҳад. Ассалом, Абдулло. Тавре маълум, пешаи имомхатибӣ то чанд соли пеш дар Тоҷикистон хеле пурнуфуз буд ва имомхатибон як шахси хеле муҳтарам дар маҳалҳо ба ҳисоб мерафтанд. Ҳоло ин тавр нест магар? Салом, Шаҳло. Таи чанд соли ахир бархурди мақомот дар нисбат ба имомхатибони масҷидҳо тағйир ёфт ва албатта ин ба обрӯи ин пеша низ бетаъсир нест. Дар чанд соли ахир шурӯъ аз сару либос то матни мавъизаҳои имомхатибон зери назорати мақомот қарор дорад. Имомхатибон ҳамчунон салоҳияти бо тасмими худ баргузор кардани маросимҳое мисли ҷаноза ва ё никоҳро надоранд. То мақомоти сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ ақди никоҳи навхонадоронро тасдиқ накунанд, хатибон ҳаққи баргузор кардани никоҳи диниро надоранд. Маросими ҷаноза низ дар доираи қонуни танзим ва бо ширкати муайяни одамон баргузор мешавад. Аз ин рӯ ҳоло пешаи имомхатибӣ мисли пешин нуфуз надорад ва довталабон барои имомхатибӣ ҳам чандон шавқи зиёд надоранд. Вале, Абдулло, боз ҳам аксар маросимҳои мардумӣ, чӣ ҷашни хурсандӣ ва ё маросими азо, бо ширкати рӯҳониён доир мешавад. Имомхатибон ҳамчунон расман аз давлат маош мегиранд. Магар ин омилҳо рӯҳониёнро барои имомхатибӣ шавқманд намекунад? Бубин, Шаҳло, нахуст ин ки на ҳамаи имомхатибон аз давлат маош мегиранд. Танҳо онҳое маош мегиранд, ки дар масҷидҳои ҷомеъ ва ё ҷомеи марказӣ кор мекунанд. Аммо аз сӯи дигар ин пеша ҳоло хавфҳои зиёде дорад, аз ҷумла хавфи зиндонӣ шудан. Яъне чӣ гуна, Абдулло? Шаҳло, тавре мақомоти ҳифзи ҳуқуқ иттилоъ медиҳанд, танҳо дар вилояти Суғд таи чанд соли ахир 20 нафар имомхатибон бо ҷурми иштирок дар ҳизбу ҳаракатҳои хислати экстремистӣ дошта суд шуданд ва ба солҳои гуногун зиндонӣ гаштанд. Бинобар ин як гапи носанҷидаи имомхатиб метавонад ӯро паси панҷара барад. Бар замин ҳоло имомхатибон ба иҷрои корҳое ҷалб мешаванд, ки дар гузашта хоси онҳо набуд ва то ҳадде обрӯи онҳоро дар назди ҷомеа мекоҳонад. Аз ҷумла ахиран бо тасмими мақомот имомхатибон ба тамошои театр ва ё музей бурда шуданд. Дар ноҳияи шаҳри Туз бошад, ахиран рӯҳониён пул ҷамъ карда, дасти ҳайкали Ленинро Таъмир карданд. Ин саҳнаҳо албатта ба обрӯи рӯҳониён дар назди ҷомеа, ки онҳоро ба гунаи дигар тасаввур мекарданд, албатта обрӯи онҳоро мекоҳонад. Ин аст, ки ба гуфтаи кумитаи дин, ҳоло чанде аз масҷидҳои ҷомеъ ва панҷвақта дар кишвар имомхатиб надорад ва ин мақом холӣ аст. Бинобар иттилои ахир, ҳоло дар ҷумҳурӣ 48 масҷиди ҷомеи марказӣ, 326 масҷиди ҷомеъ ва 3528 масҷиди панҷ вақта сабти ном шудааст. Сипос, Абдулло, барои маълумот ва ташаккур, бо вуҷуди он ки сармохӯрдагӣ дорӣ, аммо дар барнома моро ҳамроҳӣ намудӣ. Аммо мо бармегардем ба мавзӯъҳои дигар. Додгоҳи шаҳри Хуҷанд муҳлати пардохти маблағи ҷаримаи Хайрулло Мирсаидовро то 15 декабри соли ҷорӣ тамдид кард. Журналист ва раҳбари КВНи Тоҷикистонро аз додгоҳ хоста буд, ки муҳлат то 6 моҳ дароз шавад. Додгоҳ имрӯз ин қарори худро паси дарҳои баста ва танҳо бо иштироки худи Хайрулло Мирсаидов эълон кард. Ман талаб кардам, ки мувофиқи қонун то 6 моҳ дароз кунам. Хай, дига баромада, масалан, суди иҷроичию ва прокурори, муовини прокурори шаҳр талаб карданд, масалан, вай карданд, ки пешниҳод карданд, ки як моҳ дароз карда шавад. Хай, суд дида баромада, то 2 моҳ, яъне ки аз ҳамин рӯз, аз 15 октябр то 15 декабр, масалан, супориши ҷаримая давом дод. Мирсаидов мегӯяд, баъди озод шудан аз зиндон то ҳол ба зиндагии муқаррарӣ барнагаштааст ва ба табобаташ машғул аст. Додгоҳи марҳилаи кассатсионӣ моҳи август баъд аз таъйини 80 000 сомонӣ ҷарима ӯро муваззаф карда буд, ки дар фурсати то 6 моҳ ин маблағро пурра пардохт кунад, дар акси ҳол дубора ба маҳбас гирифта мешавад. Таъйини муҳлати супурдани маблағи ҷаримаи Мирсаидов дар ҳоле мушаххас шуд, ки ӯ аз раёсати додгоҳи вилояти Суғд бозбинии парвандаашро хоста буд. Шумо барномаи хабарии Радиозодиро тамошо доред. Дар чанд соли ахир мо одат кардем, ки аз минбарҳои баланди ҷаҳон дар бораи баробарҳуқуқии ҷинсӣ садоҳо баланд мешаванд, аммо боз ҳам гоҳ-гоҳи иқдомҳое рӯи даст гирифта мешавад, ки занонро аз мардон ҷудо мекунад. Барои мисол, дар маркази Аврупо як тарабхонаеро ташкил намуданд, ки мардон ҳақ надоранд ба он ҷо пой гузоранд. Молики ин макони тафреҳӣ бар он ақида аст, ки занон ниёз ба чунин гӯшае доштанд, то орому осуда ва дур аз нигоҳҳои ҷинси муқобил истироҳат намоянд. Искандари Хоҷамирзода мавзӯъро идома медиҳад. Соҳиби ин тарабхона мард аст, вале ӯ ҳаққи вуруд ба дохили онро надорад. Дар ин ҷо танҳо занон аз дуди муаттари шиша ҳаловат мебаранд ва дар даромадгоҳ низ навишта шудааст, ки тарабхона фақат барои занон аст. Мудир омили ин муассиса мегӯяд, фикри ташкили чунин як тарабхонаи занона аз тарафи молики он арзи вуҷуд кард. Ин идеяи ҷаноби Амир буд. Ӯ чанд хоҳар дорад ва ба ақидаи ӯ, агар зане оиладору фарзанддор бошад, эҳтимол ӯ зиёд хоҳиш надорад дар миёни мардон вақт гузаронад. Аснои вуруд ба тарабхона ба зудтарин фурсат ходиме шуморо пешвоз мегирад ва дар хидмати шумо қарор мегирад. Тарабхона дар минтақаи Нойкёлни Берлин дар фасли тобистон кушода шуд. Дар ин гӯшаи пойтахти Олмон фарҳангу анъанаҳои гуногун омезиш ёфтаанд. Хонум Синдорук мегӯяд, назари мардум дар бораи тарабхонаи махсус барои занон мухталиф аст. Ба фикрам, назари мардум гуногун аст. Тахминан 50 дарсади мардон хушҳоланд, ки ҳамсар, хоҳар ва ё духтарашон ба тарабхонаи махсуси занон мераванд. Албатта, баъзе мардон хушҳол нестанд, ки онҳоро ба тарабхонаи занон роҳ намедиҳанд. Шояд онҳо мухолифи он ҳастанд, ки зан дар миёни занон вақт гузаронад. Finde ich es eigentlich super, dass es so eine Punkte gibt, wo nur die Frauen sein können. Ин зани соҳибкор эътироф мекунад, ки ҷудоиандозии ҷинсӣ метавонад мояи норизоият бошад, вале дар ҳар сурат занон як муҳити солиму созгоре барои сайру осоиш пайдо кардаанд. Дар оғоз аҷиб ба назар мерасид, зеро ҳама одат карданд, ки мард оташи шиша ё худ чилимро рӯшан кунаду як-ду дуди аввалро кашида ба муштарӣ тақдим намояд. Вале баъд ҳама қонеъ гашта, ибрози сипос мекунанд, ки дудаш таъми хуб дорад. Онҳо баъзан дар Инстаграм низ акс мегузоранд, ки ман аз он хушҳолам. Тамоми ходимони тарабхонаи Леди Ҳука зан ҳастанд. Ходимони мард ва аз ҷумла соҳиби ин муассиса фақат дар соатҳои берун аз кор ҳақ доранд ба тарабхона ворид гарданд. Барномаи мо поён ёфт. Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.